ассалому алайкум бародарони азиз ва подписчикони канали AutoLife. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. Хуш омадем ба канали AutoLife. бародарони азиз, чхеле ки мо аз Япония видео кардагӣ будем барои шумора ва имрӯз ба ҳамаи он саволое ки дар видеои гузашта шумо нависондагӣ будем, имрӯз акаи муслим аз Япония барои шумора ҷавоб мегардонад. хулоса чхел аз Япония мошин заказ кардан дар кор ё ин ки запчаст, мотор, имрӯз ба саволои шумо ҷавоб мегардонад ва аз ҳамаи шумо бародаро хоҳиш мекунем дар ин видео 5 та BMW ҳастай. кадомеш ки ба шумо маъқул мешавад дар комментария бинависонед. ҳамуша акаи муслим рӯзи якшанбе реза мекунад видео карда тарзи мошина майда канша барои мо шумора аз Япония пешкаш мегардонад. хулоса бародаро навора тамошо мекунем. касоида ки запчасти оригинал дар кор мешавад, марамат ба ҳамин ака муроҷиат намоед. номерҳо дар комментария закрепит аст. ва шумо тамошои хубахон ҳастем. саломат бошед. ассалому алайкум бародарони азиз ва гироми қадр ва подписчикони канали AutoLife. хуб бародарони азиз, ташаккури зиёд ба ҳамаи шумо ки шумо ҳамроҳи моед, моро дастгирӣ мекунед ва фикрҳои худтонро менависед. хуб, имрӯз мо 5 мошина овардем ва имрӯз бигем ки барномаи имрӯза барои мухлисои кия BMW. бародарони азиз, имрӯз мо Е46 объеми 22 соли 2005, Е90 соли 2006, объеми 2.3, моторш силвар, яъне ки чи металлик. ва имрӯз легендаи барномаи мо, барои чи легенда, ай ҳама объеми калон ва ай ҳама серияе ки имрӯза ҳаста, серияи 7 серияи BMW объеми 5 қати ва унам ки боша рулаш чиай. бале бародаро, рулаш аз тарафи чап Точикистонда мешава ира ҳайкада. BMW семёркаи 750 Li. Li чӣ маъно дорад бародаро? маънои вай ки long, яъне дароз. аз ҳама семёркаи дароз, яъне full option. ҳамин BMW семёрка ҳар опшне ки дорад дар ҳамин мошин ҳаст ва метонем ира ки мо комплект ба Точикистон равон кунем. хоҳишмандо бошанд, бинависанд дар ватсапи мо ки дар поён ҳаст, марҳамат, рақамҳои мо ватсап бинависанд ва маслиҳат мекунем ва мебинем агар барои онҳо туғрӣ бигира, мо ира метонем ки комплект равон бикунем. ва нафарое ки мехоҳанд ира сол мошиншон объемш пастай, мехоҳанд ки объемша баланд кунанд, мотори ҳамин мошина дар мошини худшон бизананд ва ё ки дрон, салон ва дигар чизои ҳамира мехоҳанд бизананд, унорам дар алоқа бироянд, метонем ки ба як хулосае биброем. ва инам ки бошад дар барномаи пешинабид BMW қош Е60 дискои размери 20 қати M Sport объеми 3 қати. ва и мумкин фикр мекунем дар Тоҷикистон якта нимта боша. ман ира ба хотири чӣ овардем инҷа? ба хотири бародаро бисёр шай Россия ҳам телефон мекунанд. мумкин дар Россия ягон нафар бародари мо аз ин мошин дошта боша. Z4 ном дора ин мошин, объеми 2.5 қати. баъд моторша нишон метем. 1 2 3 4 5. у бародаро мегзарем ба ҷавоби саволои шумо. саволи якум: намешава ака ин мошинора нобрида амхи мо дар роишон ки зинда роишон ки мо ира дар Тоҷикистон ҳай кунем? не бародарони азиз, намешава. ба хотири чӣ? ба хотире ки 90-95% мошинои Япония рулошон аз тарафи дасти ростанд. инора дар Тоҷикистон мумкин нест ҳай кардан ва ино растамошка намешаванд. ва имрӯз ки мо дорем анами як BMW ки мо ки ҳаст 2006 солаш ва рулаш аз тарафи дасти чап ки мешава ира ба Тоҷикистон равон карда. ва бо хотиррасон мекунем ки касоне ки мехоҳанд ин мошина ба мо бинависанд, мо метонем ира то Тоҷикистона равон кунем ва инам растамошка мешава. объеми 5 BMW 750.
саволи дуюми бародаро ин буд ки мехоҳанд аз Япония Toyota заказ кунанд, намедонам Hyundai заказ кунанд, намедонам Nissan заказ кунанд ва дигар мошинҳое ки дар Япония ҳаст. бародаро, дар Япония пайдо карда мешава фақат Mercedes, BMW ва ягонта лексусои американка. Мошинои американка баъзеош ки дар Япония дохил шидагӣ ҳастанд, унорам пайдо карда мешава. Не ки Toyotaо, аксарият Toyotaое ки Япония, Camry 2, Corolla Axio, Toyota Fielder, ин мошино рулошон аз тарафи дасти ростанд. онҳоро бояд шумо чикор кунед, ба Дубай равон кунед ва дар Дубай онҳоро перекитка кардан баъд Тоҷикистон бурда мешава. аз Япония рост ба Тоҷикистона ин мошиноро равон карда намешава ва ин мошино растамошка намешаванд. бародаро, саволи сеюм ми бародаро ки ё ки фикри сеюми ки бародаро кардан ин буд ки ин мошино дар Япония списат шидагиянд, ин мошинора дар металлолом партофтагиянд, ин мошино ҳамаш айкор мондагиянд, баъд майдашон мекунанд, ёра ба Тоҷикистона ба мора роишон мекунанд запчасташон. хуб, боя бор дигар ва ин маълумоти пурра мехоҳам барои бародаро битон. бародаро, чхеле ки ин мошино дар Тоҷикистон ҳастанд, ин мошино дар Россия, дар Қирғизистон, Қазоқистон, Узбекистон, дар намедонам дигар давлатҳо ҳастанд ҳамин мошино. ва чхеле ки худи шумо медонед, дар моли Япония ва мошиное ки дар Япония гаштагӣ ҳастанд, зиёд талаботш зиёд ҳаст. ҳар нафар мехоҳад ки аз Япония мисол запчаст ё ки мошин бихарад. бародаро, ин мошино дар Япония, хусусан мошиное ки германски ҳастанд, дар Япония ҳар солш ки кӯҳна кишидан гирифт, ҳар як сол пас налогш қимат мешавад. ва соз кардани ин мошино дар Япония ягон ҷош вайрон мешавад, зиёд қимат аст. фарз мекунем чхел сол коробкаи ҳамин мошин вайрон кишид, ира мебарад дар дилери BMW мебараш. Мебарад дар дилери BMW, нигоҳ мекунад, компютеракш қатӣ ки мошин коробкаш вайронай. мошин худаш мисоли гап $4000-5000 ай. мебара коробкаша мега соз кунем. коробкаи мошина мега ки бра навша биги биё дилер, мега навш чанд сумай? $4000 ай. ва ин марда ки японс чикор мекуна, майлиш мегава, ай дилер меброя ва ин мошина мебара мефруша, дар нархи як коробка мера бо як мошин дига мегира, ҳай мекуна. хуб, ба чӣ хотир ман рафтам ки со запчастои нав фақат мезананд ва ба ҳамин хотир гаронай нархаш. ва ин мошинора хуб 2 солаи мекунанд, 4 солаи мекунанд, 5 солаи мекунанд, мебаранд дар ауксион мефрӯшанд. хуб, анам ин мошини еш ҳасте ки ҳаст, еш ҳаст. мо ира аз ауксион харидагӣ нестем, аз як японец харидагӣ ҳастем. ин мошини як дастае бародаро, як даст. марда гуфт ки ман худам ира ай салон харидагиам ва заказ қатӣ ҳама ира эмпакет кардагиам. ҳозир дар рӯзӣ наметавонед агар дароҳӣ кунӣ BMW, хеле чизи зиёд интересни нест ё. ва мехоҳед бибинед дуронша, марҳамат. ва ин мошинам чи ай? Як даста мошинае ки мо ин мардак ай салон харидагишай, мо ин мошина рафтем ай дасти ҳамо харидем. марҳамат. ҳарди ҳамин мошин а як одам ай. А як одам харидагӣ аст ин мошина, бале чи ки BMW буд. ҳама мира мега ман мошиноро ай салон мехарам мега. марҳамат. ба ӯ хотир. хуб бародаро, ин мошинои ҳастанд ки ино метавонанд барои мо 10 соли дига хизмат кунанд. бародаро, фикроихтона бинависен дар комментария, савол дошта бошен саволотона бинависен. кӯшиш мекунем ки ба ҳар яки шумо мо ҷавоб битем.
ва берун аз мавзӯи мошин, берун аз мавзӯи запчаст саволе дорем дар бораи Япония, дар бораи чӣ гуна аст Япония ва мардумаш чӣ рақам зиндагӣ мекунанд, чӣ гуна зиндагӣ мекунанд, ҳама ира шумо ба мо бинависен дар комментариёҳо. мо кӯшиш мекунем ки ба саволҳои шумо ҷавоб бидем ва ҳозир мегзарем кӯтоҳ дар бораи мошинҳо, маълумот дар бораи мошинҳо, абъёмошон, моторошон. марҳамат. мошини рақами 1 Е46 тройка, объёми 2.2, километражаш ҳамагӣ 56 000. фикр мекунам хато накунам. хуб 56 000 километр гаштагиай. сифрои дигаша намегем ки дароз нашава. дурунаш касе мехоҳад мисол мошинша объёмша баланд кунад, ба хости шумо мо метавонем ки объёми мошин шумо 2 мефоратон ки мотори 2.5 бизанен ё ки 2.2 бизанен, фарқ надорад. ҳамин моторое ки дар ҳамин мошинҳо ҳастанд шумо заказ кунем, мо метавонем ки ин мошина ба хости шумо майда кунем ва мотор чӣ чизо ва салоншам ки аст бисёр салони тоза аст. обшивкаҳои дар. марҳамат бародаро, марҳамат. ва чӣ чизое ки дар ин мошинҳо мебинем метавонем ки заказ кунем ва барои шумо мо доставка кунем. мошини рақами 2 Е90 2006 сол, объёми 2.3, мотори металлик силвар. марҳамат. мошин стопошам фикр мекунам тюнинган сиёҳан ва салони ин мошинам. марҳамат. сидениҳош. хуби мошин чанд қадр гаштагиай? фақат бензин надора, бензинша мекунам 66 000 километр гаштагиай бародаро. метавонем ки ин мотора дар мошини хитон бизанем, заказ кунем, қати коробкаш, қати симош, ҳар чизе ки шумо маъқулай мо ура метавонем ба хоҳиши шумо майда кунем ва мотор, коробка, дигар қисмҳои ин мошина ба шуморо равон кунем. BMW семёрка 750 Li, объёми 5 қати. хуб бародароне ки мехоҳанд ин мошина мо зинда барои ино равон кунем, марҳамат. ҳозир салонша нишон медем. марҳамат бародаро. 750 Li. яксад 46 000 километр гаштагиай ва фикр мекунам барои мотори калон 146 000 километр чӣ нест бародаро. барои ҳамарӯза коршон мошинои майдаак мегиранд ки объёми мотор кам боша, расходи мотор кам боша ва налогшам кам боша. ба ҳамун хотир мошиноро барои ҳаррӯзашон ва ин мошиноро барои рӯзои якшанбе ва шанбее ки тамошо меброянд имина барои ҳамун рӯзора мегиранд ва ба ҳамун хотир мошиное ки шумо мебинед 60 000, 70 000, 56 000 ба ҳамун хотир аст ки километрашон зиёд каманд ва зиёд тозаанд. ва инам ки боша BMW Z4 объёми 2.5 қати бародаро. агар касе ки аз ин мошин дошта боша ва мехоҳад ягон запчаст, марҳамат, метавонем ки шумо заказ кунем ва мо барои шуморо равон кунем. хуб бародарони азиз, мерасем ба поёни барнома. дастгириро фаромӯш накунед ва бинависен саволҳои худтона. ҳар саволе ки дорен дар поёни видео бинависен. мо кӯшиш мекунем ки ба ҳар як саволи шумо мо ҷавоб бидиҳем. ташаккури зиёд.
ба ҳамаи шумо ки моро дастгирӣ мекунед